салом ба тамоми тамошобинони барномаи аз дил ба дил ва дӯстдорони савту наво. баъди чанд муддати хомӯшӣ дубора рӯи навор омад барномаи аз дил ба дил ки аз тақдимоти маркази продюсери таҷик музик ва ҳафтаномаи зан ва мард аст. тамошобинони азиз, айни ҳол мо дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар меҳмонхонаи бонуфузи парламент қарор дорем ва интизори меҳмонамон ҳастем, яъне ҳунарманди маҳбуби дилҳо, ҳунарманде ки мо шумо дӯсташ медорем, Дамирбек Олимов. шуморо ба хуҷанди бостонӣ хушомадед мегӯем. хуб, имрӯз ҳам ҳамдигарро дӯст медоред? Бемуҳаббат зиндагӣ кардан бисёр душвор аст. имрӯз пушаймонед? Не, неч, барои чӣ? Ман соҳиби оила ҳастам, дӯст медорам оиламро. марди ҳунарманд зиндагӣ кардан душвор аст. ҳолиам бисёр намефаҳмад ки ман чӣ кор мекунаму кори мо чӣ аст. агар санъаткор намешудед, кадом касбу ҳунарро агар пеша санъаткор мекардед? намешудам, хай шинел як бачаҳотро насиҳат кунед, бинед хай чӣ кор кунам, намешад. гӯё Дамирбек Олимов аз рӯи таронаҳои ҳамроҳ бо Нигинаамон Қулов ва Суруда муаррифӣ гаштааст. хай мумкин давраи ҷавонӣ ба ошиқ шуда бошем. ё янга ҷанг мекунед? Не, янга ҷанг намекунам. яъне ки маро дидӣ мисли бегона бигзару бирав, садоямро шунидӣ, гӯё садои маро намешунавӣ. бовар мекунем ҳама хеле ёд кардам, ахир ба худам гира омад ки Лайло, Маҳноза, Шаҳноза, Дилноза. намедонам, ҳама хеле мешад. ҷи ягон гап аст. ё Лайлои Маҳнозаи Шаҳноза ҳамаш бисёр бошад шояд. агар рӯзе маро дар гӯшаe дидӣ, садоямро зи дуриҳо ту бишнидӣ, ба мисли ношиносе рав бидуни пурсу посе рав. магӯ ҳаргиз саломе, магӯ аслан каломе, ба ҳамроҳат магӯ ки як замоне عاشقم بود همین که رفت یاری سابقم بود